муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Ҷон Ҷонс ва чемпиони пешина Степи Миочич дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 9 июл дар турнири UFC 290 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен ва лайку комментариҳои худро дареғ надорен. мо боша наворро оғоз мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон. ҳиҷомаи бепул барои шумо. агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занен, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. аллакай рӯзи 9 март дар Москва дар майдони баскетхол турнири ACI 153 баргузор мегардад ки дар он 4 варзигари тоҷик баромад мекунанд. давлатманд Чӯпонов зидди Карлос Агусту, Фаридун Одилов зидди Наталицио Фило, Абдулҳамид Давлатов зидди Элхан Мусаев ва Анис Ёқубов зидди Асан Сапарбай Улу. турнир рӯзи 9 март аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ва боз дӯстон, меҳмони махсуси ин турнир варзигари тоҷик ҷангвари вазни сабуки UFC Лоиқ Раҷабов мешавад. оиди чиз худи Лоиқ дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод. барои ҳамин шахсоне ки ба ин турнир меравен, имконият дорем ки дар он ҷо Лоиқ Раҷабовро бубинен ва ҳам 4 варзигари тоҷикро дастгирӣ кунен. мо боша ба ҳамаи онҳо муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонем баъди ҳар як турнири калон UFC рӯйхати рейтингҳои худро рӯзҳои сешанбе тағйир медиҳанд ва имрӯз рӯйхати рейтингҳо нав шуд ва биён мебинем ки чӣ навигариҳо шудааст. оғоз мекунем аз рӯйхати паунд фур паунд. чӣ гуна ки мебинем акнун якум рақами паунд фур паунд Ҷон Ҷонс шуд, Александр Волкановский боша дуюм рақам шуд, Аммахачев боша сеюм рақам. хотиррасон мекунем ки чанд соли охир якум рақами паунд фур паунд маҳз Ҷон Ҷонс буд. баъди ӯ Ҳабиб Нурмагомедов шуд. ана баъди Ҳабиб Нурмагомедов боша Камару Усман шуд. баъди Камару Усман Александр Волкановский шуд ва баъди Волкановский акнун боз Ҷон Ҷонс шуд ва ин номзадро ба худ баргардонд ва ма фикр мекунем ки ӯ сазовор аст. корҳое ки Ҷонс дар октагон кардааст ягон ҷангвар кардагӣ набуд ва кардагӣ нест. бале, берун аз октагон ӯ корҳои нохуб мекунад, аммо дар октагон ӯ беҳтарин аст ва арзандаи якум рақами паунд фур паунд аст. аз навигариҳои рейтинг боз ин ки Шавқат Раҳмонов баъди ғалаба дар муҳориба зидди Ҷефф Нил ба зинаи шашум баромад. дар вазни 57 килограмми занҳо боша чемпионкаи нав Алекса Грассо пайдо шуд. варзигари тоҷик ҷангвари бебохти ташкилоти UFC Нурулло Алиев ба Тоҷикистон баргашт ва мисли ҳамавақта ӯро хеле хуб пешвоз гирифтанд ва дар суҳбат бо журналистҳо Нурулло гуфт ки роҳбарони UFC ба ӯ гуфтанд ки моҳи июн ё июл ба ту дар Амрико муҳориба медиҳем ва баъд моҳи октябр дар Абу-Даби, гуфтааст Алиев. ва дӯстон, агар ки дар Абу-Даби ба Нурулло Алиев муҳориба диҳанд, фикр мекунем ки зиёди мухлисони тоҷик ба он ҷо мераванд ва Нуруллоро дастгирӣ мекунанд. барои ҳамин умедвор мешавем ки ҳамааш ҳамин гуна мешавад. ана ба худи Нурулло боша истироҳати хуб орзумандем, чунки ӯ ин чизро сазовор аст ва бозгашти ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер боварӣ дорад ки рақиби дар пеш истодаи худ Конор Макгрегорро дар дуюм раунд ба нокаут равон мекунад. биён суханҳои Чендлерро гӯш мекунем. мо охири 2 ҳафта ба Конор Макгрегор таваҷҷӯҳи хеле зиёд кардам, то ин ки фаҳмам ки мо ӯро на танҳо мешиканам, балки бо ана ҳамин дастони худ ӯро пора пора мекунам. ма ҳам дар стойка ва ҳам дар замин чӣ коре ки хоҳам бо ӯ мекунам ва ӯро то охири дуюм раунд ба хоб равон мекунам. ин прогнози ма бо стили худи Макгрегор аст ва ма аз ин прогнози худ ягон шубҳа надорам, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки айни замон Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер мураббиҳои шоу The Ultimate Fighter-анд ва баъди анҷоми ин шоу онҳо бояд ки байни якдигар муҳориба гузаронанд, аммо то ҳол макон ва саҳнаи муҳорибаи онҳо эълон шудагӣ нест. барои ҳамин интизор мешавем ки кай саҳна ва макони муҳорибаи онҳоро эълон мекунанд. дӯстон, шумо бо прогнози додаи Майкл Чендлер розӣ ҳастен ё ба фикри шумо Конор Макгрегор ӯро манъ мекунад?
фикротона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.